Дачаи холӣ айҷа. О, ҳамсоя! Бача, кияи? Ҳамсоя, дачатон бо ананас дорад. Ту иҷада чӣ кор кардастӣ? Э, ҳамсоя ҷо, ман қадача кофтиса, ягонта наёфтам. Ту намегӯй, ки омадаги истироҳат. Я ҳамсоя, тафайрот ка, биёем, ҳамҷада дам бигирем. Охи, ҳамсоя, ман иҷада кати ҳамкором омадагиам. Хай, ҳам коро, ҳамсоя, ҳам дам мегирем да ҳамҷа. На, ту зид ҳастӣ? Айра намепурси. Хай, биёй, на дачара ки шумо ёфтӣ, хӯрокаи майна мешава. Э, ананас мо набуд, эй, ҳамаи чӣ тайёр, мо ҳамара харидагием. Хай, суми дачара биё, ман метавем, шумо мепазем. Хай, в целом чӣ ба не? Овқот тайёр шид, ӯ шӯрборам ҳастай. О, карчка намак надорам. Э, ҳамсоя, натонем пухта бипазам, ай тез кунен, ман суми дачара метавам. О, инами ақо димшам сразу бардонем. Ҳамсояҷон. Дача хули чихи меоем, ман қа кофтум, гум, ягон та наёфтум. Роста ҳами сомонтиҷӣ медро раздели навда ҳамаи дачаҳои Тоҷикистон ҳаст. Чӣ условия, чанд суман, да куҷоанд? Чанд суман? И 2500 сомон. Э, ма чин 2500 вообще дам гирифта, худат медони, корот. Хале, хай, қалам, ҳамун шӯрбора биёр.